Алейкум ва раҳматуллоҳ. Мо ҳозир нишон медиҳем стоматологие, ки дар метрои Пролетарская, Пролетарский метро, пеши акаи Хуршед. Ина, дӯстон, инами стоматология акаи Хуршед аст. Ҳозир ман як сурат бигирам. Опа, опа, ина ҳамчунин меоем, дӯстон, ай метро ҳам хел мебироем, рост меоем, дар ҳамиҷа, инамҷа мебироем. Беҳад клиентчу бисёре, алҳамдулиллоҳ. Яъне ки мо дур омада будем, бахил гуфта будем. Инҷа ҷои бахилошон, бахили тоза. Яъне ки ҷое ки мерем, илтимос, ҳами чи инсонгария фаромӯш накунем. Бахила мепӯшем, ҳамчунин ҳамхел мерем. Яъне сертификат больница официально, ягон мушкилӣ надорад, ҷои фанду фиребиш нест. Хоҳар шиштагӣ қабулгоҳ. Хоҳиш мекунем, бемаънӣ ҳар хелда занг назанӣ, барое ки одам хела бисёр аст, звонок бисёра, хоҳара вақтшам нагирем. Ҳамчунин, хайр, ҳозир қати сухана ба акаи Хуршеда метиҳем. Ассалому алейкум. Салом, дуруди бепоён, дӯстони азиз. Худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо боша. Аввалаш Парвардигор ва шумо ҳасте, ки чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед. Алҳамдулиллоҳ, мо аз ҳаматон миннатдорам. Худо аз шумо розӣ бошад. Дӯстони азиз, мо қарор дорем дар метро Пролетарский, дар пеши акаи Хуршед, дар ҷои духтури дандон. Бародари мо, мақсад, фарёд кард, ки, мақсад, ҷои моро як реклама кардӣ. Хуб, як дастгирӣ ба мардуми мусалмон мешавад, мардуми муҳоҷир. Ҳар кас намедонам, ҳаракат кардастем, мақсад, халқи мо, врачои мо, хирург, дандон, ҳар кас диде, чӣ хеле ки реклама кардастем. Ҳар кадом бизнесҳо чархатока, мақсад, дар он ҷои қин кор мекунем, мумкин накунем, бо сар накунам. Сухан акай Хуршед наметим, нархнаво, мақсад, тарзи кория мегӯям. Бо иншоалло кабинетҳои бисёр ҳастанд, ки иҷа барои занҳо ҳастанд, занҳо, хоҳаро, модарое, ки, мақсад, меоянд, изо мекашанд. Баъзеш аз мардҳо барои занҳо ҳастанд, дандон мекунанд, мардҳо барои мардҳо, мақсад, мекунанд, пломба ремонт мекунанд. Ҷон, салом алейкум. Ассалому алейкум. Сухан. Ассалому алейкум, бародарон. Мо ҷойгир ҳастем дар метрои Пролетарская. Дар инҷа дар стоматология аст. Мо дорем врачҳои зан, ки бародарои худ оилаҳошона биёранд ва дар дандоншон табобат кунанд, ва мардҳо. Мо ҳамаи корҳоро мекунем. Марҳамат кунед, ина дар нархҳои мо дастрас аст. Дар нархҳо бугу, дандони пломба, мақсад, кандан. Дандонои курсӣ кандан аз 2000 аст, пломбо аз 1500 то 3500 ҷойгир аст. 1500, сеним кор чӣ? Бояд худи пломба ва чӣ хел ки калон аст, майда аст. То чанд курси хел аст. Ва дар дандон тозакунӣ, чистка ё вай ҳозир аксар афзод аст, 2500. Тоза кардани? Тоза кардан 4500. Ҳозир мо аксия сар додагӣ ҳастем. Кӯдакҳо аз 12 сола. Аз 12 сола боло шумо метавонед кунем, саркор кунем. Ширгирифтагӣ, пусидагӣ, ҳамааш? Ҳамашро дида метавонем. Дар инҷо рентген ҳам дорем. Дар рентген мекунем ва гап мезанем, ки ин дандон чӣ хел ва вай аст. Мо дар ҳаминҷо ҷойгирем, хеле дар хизмати халқи худмоем. Иншоалло, раҳмат Худо. Дӯстони азиз, ака Хуршед блогер нест, мақсад, фақат табобат мекунад. Ман иншоалло аз кабинетҳоро нишон медиҳем. Хоҳаре ки, мақсад, уҷа ремонт кардаст ва нишон дода наметавонем. Аппаратошо замонавӣ, рақамҳо дар рӯи экран, адресҳо дар рӯи экран. Илтимос, фақат кадме ки, Худо, мушкил надошта бошӣ, мушкилӣ ба дандон дорӣ, ҳамаи занг бизан. Метро Пролетарский хеле дур нестай, метавонӣ. Иншоалло, ман берунша, мақсад, аз сари видео мемонам, мебинӣ, чӣ хел мо медурем, чӣ хел кабинет, ҷои приём, ҳама тарафаш, яъне ба сифати аъло. Худо нигаҳдор. Хоҳиш мекунам, чунин видеоҳоро дастгирӣ кунед. Ва он видеои дерим кор надорам. Мақсад, чизе ки мо барои шумо мекунем, Аллоҳ шоҳида, ҳамаро шумо бигиред ва, чӣ мегӯям, паҳн кунед, то як мардум ё хоҳар ё бародари муҳоҷири худмон, мусалмони худмон, ки ниёз ба ҳамин чунин духторо дорад, на танҳо дандон, хирург, мақсад, терапевт, чизе ки мебошад, ба ҳамаё бирасад. Поделиться кардан фаромӯш накунед. Боқи видеоро тамошо кунем. Ассалому алейкум. Хомӯш, камера ақӣ мегардон, нишон медиҳем, мақсад, ҳамаи аппаратура чел, мақсад, хизматрасонии аппаратҳои босифат доранд. Хуб, мо ҳамин кабинети духтуре, ки моро фарёд кард акай Хуршед, аз имла сар мекунем. Ҳамаш бо сифат аъло, яъне нава, ҳатто плёнкаҳошону бин. Ҳамчунин сифати хуб ва, мақсад, ба хелои мо чирақча доранд. Иҷа ҷои қабулгоҳшонае, ки одам хела бисёрай. Ина бои кабинети занона. Хоҳара гуфтем, хай, нишон наметиҳем. Ҳамчунин барои занҳо, барои, мақсад, хоҳаронам кабинети хуб доранд. Дӯстон, иншаалло, ҳозир бо як кабинети дигаша нишон медиҳем. Аку мутаассифона мо микрофон надорем, ба он хотир Бахшиш, инеҷа бо як акаи дига шабдеста. Ин ҳамчунин, мақсад, бо берина нишон медиҳем. Клиент чун, мақсад, хеле бисёра.